ҷашни садаро дар шаҳри Кӯлоб бо баргузории ярмарка фурӯши гулу бутаҳои ороишии ниҳолони мевадиҳандаю сояафкан ва дастурхони пурфайзи марди деҳқон бо рукнҳои хос ба ин ҷашни қадимаи бостонӣ дар сатҳи баланд таҷлил намуданд. Бояд гуфт ки бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашнҳои Наврӯз, Сада, Меҳргону Тиргон дар муҳлатҳои ба худ хос дар сатҳи баланд баргузор карда мешаванд ки шаҳодат аз фарҳанги баланди миллати тоҷик ва рукнҳои қадима мебошад. Хеле ки ба ҳамагон маълум аст, имрӯз дар Тоҷикистон як иди аҷдодони мо иди Сада баргузор шуда истодааст ки яке аз идҳои қадимтарин ба шумор меравад ва ин муҷда аз он медиҳад ки бояд ҳар як деҳқон ба кишту кор, ба дарахшинонӣ, ба ободкорӣ пардозанд ва кормандони боғи ботаникии шаҳри Кӯлоб аз ин фурсати муносиб истифода бурда барои мардум зиёда аз 20 намуди дарахтону гулҳои ҳамешасабз ва сояафкан пешниҳод намуданд ки барои ободиву гулгулшукуфонии ҷумҳуриямон пешниҳод менамояд. дар воқеъ марди деҳқон баъди сардиҳои зиёди фасли зимистон аз оғози ҷашни Сада омодагии худро барои киштукор ва парвариши ниҳолону маҳсулоти кишоварзӣ мегиранд ва баъди таҷлили ҷашни Сада киштукор ва пайванди ниҳолон дар боғу саҳроҳо оғоз мегардад ки ин рамзи ҷашни Сада ба ҳисоб меравад. бо баргузории ҷашни Сада кишоварзон дар баробари пешниҳоди дастранҷи худ аз таҷрибаи якдигар баҳра ва аз олимони соҳа тавсия гирифта онро дар амал татбиқ менамоянд то ниҳол ва маҳсулоти кишоварзиашон хуб нашунамо карда манфиати беш ва ҳосили фаровон диҳад. баъди боздиди ярмарка фурӯши ниҳолон ва дастовардҳои тамоми ташкилоту майсаҳои шаҳри Кӯлоб, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва муовини раиси вилояти Хатлон баромад намуда иброз доштанд ки баргузории ин ҷашни аҷдодӣ бо шарофати истиқлол, пойдории сулҳу субот ва азму талоши ватандӯстонаи мардуми тоҷик таҳти сарварии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки бо сиёсати хиратмандонааш арзишҳои миллию фарҳангии мардуми тамаддунпарвари моро аз нав эҳё кард, шукӯҳу шаҳомат ва тантанаи хос пайдо намудааст. дар фароварди суханашон роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ва муовини раиси вилояти Хатлон иштирокдорони ҷашни Садаро табрик намуда ба як қатор кормандони ташкилоту муассисаҳо ҷиҳати фаъолияти назаррас дар корҳои ободонию созандагӣ ва кишту кори саҳроӣ ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлобро супурданд. чорабинии созмонёфта бо суруду таронаҳои дилнишин хотирмон ба анҷом расид.